чемпионати ҷаҳони 2022 чанд рӯз баъд оғоз мешавад. мо шоҳиди наварди ситораҳои футбол барои ғолибияту ба даст овардани ҷоми зебои ин мусобиқа хоҳем шуд. саркарда аз соли 1930 8 мунтахаби гуногун то ин дам қаҳрамони ҷаҳон шудааст, вале имсол имкони хубе барои дигарон фароҳам шудааст ки бори аввал унвони қаҳрамониро соҳиб шаванд. 8 мунтахабе ки имкон доранд дар қатар муваффақ шаванд. рафтем. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Yagex омода шудааст. тамошои ҳама рақобатҳои варзиширо бо хизматрасониҳои шарики мо Yagex боз ҳам ҷолибтар гардонеду бо коэффициентҳои баланди он фоидаи пулӣ ба даст оред. дар Yagex регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаҳои канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди TouchFood. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Якум Нидерландия. умуман ҳайратовар аст ки ин давлат бо ситораҳои доштааш то ҳол қаҳрамон нашудааст. давлате ки саршор аз талантҳо аст. давлати Йохан Кройфи дастон. сарзамини ситораҳои номдор дар ҳама давру замон. Нидерландия 3 маротиба то ба финал роҳ ёфта буд ки ду тои беҳтаринаш солҳои 74 ва 78 ба шумор меравад, лекин то ҳол корашон омад накардааст. имсол метавонад соли онҳо шавад. ҳеҷ кас пешгӯӣ карда наметавонад. нидерландҳо ҳамеша фаворити ин мусобиқа буданд ва агар имсол қаҳрамон шаванд, ҳайрон нашавед дӯстон. дуюм Белгия. ин навбат вақти Белгия омад гӯемам хато намекунем. насли тиллоии Белгия қариб ки нобуд шудааст. як қатор футболбозон Де Брюйне, Куртуа, Азар, Мертенс, Витсел, Алделвард, Вертонген аллакай синни 30-ро пур кардаанд. Лукаку, Торган Азар, Караско бошад 29 солӣ доранд. хулоса ин метавонад охирин имконияти қаҳрамонӣ барои Белгия бошад ва онҳо ҳама қувваашонро ба ин мусобиқа мебахшанд. сеюм Португалия. португалия қаблан ситораҳои мисли Юсебио ва Фиго дошт, вале онҳо ягон маротиба ғолибиятро ба даст наоварданд. оё Роналду ин ҷомро дар охири корномааш метавонад ба даст орад? ин ки Роналду аст. ғайр аз ин ҳайати кунунии Португалия дар чанд соли охир беҳтарин номида мешавад. онҳо дусе бозингарӣ дар мавқеъҳои зарурӣ дар майдон доранд. на танҳо талант, балки бозингароне ҳастанд ки таҷрибаи басо калон дар футбол доранд. чорум Хорватия. ин давлат истиқлолияти худро соли 1991 ба даст овард ва то ба имрӯз Хорватия 5 маротиба дар ҷоми ҷаҳон иштирок кардааст. дар 5 маротибаи иштирок онҳо боре ҷои сеюм ва охирон маротиба ҷои дуюмро дар Русия соли 2018 ба даст оварданд. онҳо исбот карданд ки метавонанд ба дастаҳои қавӣ садгузорӣ кунанд. шикаст додани Аргентина, Дания ва Англия мунтахаби Хорватияро ба финал бароварда буд. бо ҳамон рӯҳия онҳо Фаронсаро дар Лигаи Миллатҳо ҳам шикаст доданду аз ҷои якум дар гурӯҳ ба қисмати финалии мусобиқа роҳ ёфтанд. хулоса бо ситораҳои худ Модрич, Ковачич ва Перечич Хорватия метавонад дар Қатар ҳам ҷилои хуб диҳад. панҷум Амрико. яке аз мунтахабҳои шонси пирӯзӣ дошта ин тими миллии Амрико ба ҳисоб меравад. онҳо дар ин ҷоми ҷаҳоне ки дар Қатар баргузор мешавад бо ҳайати ҷавонтарин иштирок хоҳанд кард ки сардориашро Кристиан Пулишич ба ӯҳда дорад. ин таланти амрикоӣ аллакай бо дастааш ҷоизаҳои асосиро ба даст оварда акнун дар сатҳи байналмилалӣ талош кардан мехоҳад. ҳамчунин амрикоиён мехоҳанд ҳамчун қаҳрамон ҷоми ҷаҳони баъдиро қабул намоянд. шашум Уэлс. ин дуюмин иштироки Уэлс дар ҷоми ҷаҳон мешавад. бори аввал онҳо соли 1958 рохати ин мусобиқаро ба даст оварда буданд ки то ба якчорниҳоӣ рафтанд. дар асл мо иштироки ин мунтахабро барвақттар интизор будем, чунки ҳунари зебои капитан Бейл метавонист дастаро ба ҷоми ҷаҳон барад. хайр рост, онҳо фаворит нестанд, вале имкони хуб доранд гӯем хато нахоҳем кард. ҳафтум Сенегал. агар шумо фикр кунед ки кадом давлати африқоӣ аввалин шуда ҷоми ҷаҳонро ба даст меорад, албатта пеши назар Сенегал бо Эдуард Менди, Калидо Кулибали ва Садио Мане меояд. онҳо танҳо ситораҳои номдор надоранд, балки сармураббие доранд ки дар марҳилаҳои муқаддамотии ин мусобиқа таҷриба дорад ва Сенегалро дар якчорниҳоии соли 2002 сарвонӣ кардааст. ғайр аз ин онҳо қаҳрамони феълии Африқо мебошанд. онҳо медонанд ки чӣ хел дар финал муваффақ шаванд. ҳаштум Кореяи Ҷанубӣ.
ин мусобиқа метавонад вақти осиё ҳам бошад. Кореяи ҷанубӣ таҷрибаи хуби гирён кардани мухлисони давлатҳои номдор ҳастанд. онҳо Португалия, Италия ва Испанияро дар ҷоми ҷаҳони 2002 шикаст дода буданд. соли 2018 бошад Олмонро шикаст доданд. агар ҳамон бозии dastaviyашонро идома диҳанд, пас имкон аст ки аввалин давлати осиёӣ қаҳрамони ҷоми ҷаҳон шавад. онҳоро набояд бо чашми кам дид. даста айни ҳол бо яке аз ситораҳои премер-лигаи Англия Сон Хин Мин идора карда мешавад. хайр майлаш. ба фикри шумо аз байни 8 давлати гуфтаи мо кадомаш имкони бештари муваффақ шуданро дорад? дар комментария нависеду лайкро зер кунед то мо дарҳол аз навиштаи шумо огаҳӣ пайдо кунем. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ хайр дӯстон.